امروز 4 январи соли 2024 шаҳри Душанбе. Мана барфам муҳлаташ ки омад, вақташ омад, меборад. ҳар як фасли сол зебогӣ худашо дорад. Мана бинед чӣ қадар зебо ин арчаҳо, ин дарахтҳо. мана соли нав омад, шоду ғазалхон, табрик созем онро рафиқон. имрӯз рӯзи 4 январ, рӯзи муборак, рӯзи мунаввар. бин арчаи мо сарсабзу хуррам. арчаҳои бинед чӣ хел сабз хуррам. ҳамаи шумо соли нав табрик мекунем. саломат бошед, сарсола шавед, умри дароз бинед. Тоҷикистон ба пеш! ура!